дар вилояти Суғ ба кишти пахта оғоз карданд. Бо ин мақсад дар ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғ пунбадона мешинонанд. Ба ҳолати санаи 7 апрели соли 2022 тибқи маълумотҳои фаврӣ дар майдони 3896 гектар пунбадона кишт шудааст ки ин нишон дод 6.6% дурнаморо ташкил медиҳад. Соли гузашта дар ҳамин шабу рӯз 458 гектар пунбадона кишта шуда буд ки ин дар муқоиса 3438 гектар зиёд мебошад. ҳоло кишти пунбадона дар шаҳру ноҳияҳои пахтакор бо мароим ҷараён дорад. хоҷагии деҳқонии Саъдӣ ки дар ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчоҳ ҷойгир аст, имсол дар 7 гектар замин кишти пунбадонаро ба роҳ монданд. роҳбари ин хоҷагӣ Идибек Юсуфзода мегӯяд, дар мавсими соли гузашта ҳамагӣ дар 4 гектар замин пахта кишта буданд. ҳосили фаровонро ба даст оварда фоидаи хуб гирифтанд. маҳз аз ин рӯ соли равон кишти пахтаро на дар 4 гектар балки дар 7 гектар замин ба роҳ мемонанд. пунбадона кошсодем و تخم خطایی دوستی آغاز کردیم کشت دوام داشت 4 گکتر بود 16 به مقدار 42-43 سانتی متر پخته است جمع آوردیم. سال گذشته زواد جعفر سپاریدیم کار کردیم نقص یکم کم بود نیست مبلغ گذاری نقص شد. ما کار کرد میکنیم ما خیلی فروش آزاد نمیبریم ما هم 20 سال باز کار میکنیم زواد دو کار کرده با میفروشد. хоҷагии деҳқонии Саъдӣ дар умум 10 гектар замин дорад ки аз он ба 7 гектар пунбадона кишт мекунанд. ин хоҷагӣ 9 нафарро бо ҷои кори доимӣ таъмин намудааст. дар ҳамин ҳол аз раёсати кишоварзии ноҳияи Масчоҳ иттилоъ медиҳанд ки имсол ба майдони 21582 гектар кишти пунбадона мегузаронанд. дар соли 2022 аз 21582 гектар майдоне ки барои кишти баҳорӣ пешбинӣ шудагӣ аст, аз ҳамин дар 12550 гектараш мо кишти пахтаро ба роҳ монданӣ ҳастем. барои баланд бардоштани ҳосилнокии пахта ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли он мо асосан аз тухмҳои серҳосили навъҳои хориҷӣ ҷунта 1, синзиан 39, иншайн 2, флора ба киштикор тухмиро омода кардем ва кишт ҳам оғоз гардид. аз навъҳои маҳаллӣ бошад, навъҳои ороӣ, навъҳои 65-30 имрӯз деҳқонон ба киштикори ҳамин навъҳо омода ҳастанд. кишоварзони ноҳияи Масчоҳ нақша доранд ки кишти пунбадонаро тодаҳаи 3 моҳи апрел пурра ба анҷом расонанд. ҳоло дар ин ноҳия 5301 адад хоҷагиҳои хурду бузург амал мекунад ки дар он 33000 нафар саҳмдорон фаъолият мекунанд. беш аз 4000 хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ҳудуди ин ноҳия ба кишту парвариши пахта машғул мешаванд. дар вилояти Суғд бошад дурнамои кишти пахта барои соли 2022 дар майдони 59000 гектар пешбинӣ гардидааст. дар вилоят 7 шаҳру ноҳияҳои пахтакор Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Зафаробод, Конибодом, Масҷоҳ, Спитамен ва Ҷабор Расулов мавҷуд мебошанд ки деҳқонон дар ин минтақа аз обу ҳавои мусоид истифода карда пунбадона мешинонанд. гузориши Мафтунашкура Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.